дӯстон, ба ҳамаи шумо салом. Ман ин видеоро барои тамоми нафарони тоҷик сабт карда истодам. имрӯз дар инстаграм дар директи ман як духтари қирғиз паёме равон кард. баъд аз хондан ман албатта ки ба ин духтарак ҷавоб додам, ба хотире ки сухан дар бораи як марди тоҷик мерафт. баъд аз ҷавоб доданам як қиссае шунидам ки бисёрам дилам дард кард. тамоми навиштаҷоте ки ҳамин духтарак барои ман равон кард дар поёни ҳамин видео ҳаст. Метавонед хонед, шинос шавед ва хулосаи худатонро бароред. қисса ҳамин аст ки 10 сол пеш дар поезд ин марди тоҷик ба Русия сафаре доштааст ва дар ҳамин поезд документ, чизҳояш ва маблағҳояш дуздида мешавад. дар сарҳади Русия ва Қазоқистон ин инсонро аз поезд берун мекунанд. албатта ки ин инсон ба ҷойҳои дахлдор муроҷиат мекунад, аммо намедонам аз чӣ сабаб аст ҷавоб мекунад. шояд тақдир аст, қисмат аст, насиб аст ва ин инсон ба азобҳои сахте дучор мешавад. боз ҳам хотиррасон мекунам ки дар поёни ҳамин видео навиштаҷоти пурра ҳаст аз суханҳои ҳамин инсон. ташаккури зиёд гуфтан мехоҳам ба сафорати тоҷикистон дар шаҳри Москав, барое ки дар як муддати кӯтоҳ бар ин духтараки қирғиз ҷавоби худро гардонданд. ҳаминчунин ташаккури зиёд гуфтан мехоҳам ба сафорати тоҷикистон дар Қазоқистон, ки дар як муддати кӯтоҳ на танҳо ҷавоб гардонданд, балки шаҳодатнома барои бозгашти ин фарзанди сарзамини Тоҷикистон омода карданд. ва имрӯз ин инсон ба ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ватанаш худо хоҳад бармегардад. дӯстон, мақсади видеои ман ҳамин аст. имрӯз баъд аз суҳбат бо ҳамин инсон ман фаҳмидам ки бисёрам як инсони бо фарҳанг аст. албатта ки тақдиру қисмат аст, шояд санҷишаш дар зиндагӣ ҳамин аст ва мо наметавонем баҳогузорӣ карда. дӯстон, ин инсон аз куҷо аст, аз кадом шаҳри ҷумҳурии Тоҷикистон, номерҳои телефонаш, ҳамаи хабар ҳаст. аз тамоми инсонҳое ки аз ҳамин шаҳр ҳастанд, аз ҳамин вилоят ҳастанд, хоҳиш мекунам ба ҳамин инсон кӯмак кунед, ба хотире ки имрӯз баъд аз суҳбати тӯлонӣ ман дар чашмҳои ин инсон дидам ки умеде аз зиндагӣ надорад, боварӣ ба некӣ надорад. чуноне ки дида истодаед, як духтараки қирғиз инқадар меҳрубонӣ карда ба ин инсон кӯмак кард, барои чӣ мову шумо ба ҳамватани худ, ба фарзанди сарзамини Тоҷикистон кӯмак